Салом тамошобинон, намедонам ҳаштумай рӯз ма омадам ай банки ва выпискама гирифтам ва ошхӯрӣ омадам. Агар Раҳмоналия гуфтесам биё, уговорить кардестам, автоцентр дам, намедонам мебиёяд, намебиёяд. Тамошобино, гирифтам ош, як дона тухм дошта гирифтам, ҳамин чизоро худамда гирифтам, чака надошта, ҷирғот гирифтам, лимончой гирифтам, ки Раҳмоналия занг задам, ки дар ҳамин автоцентр буда, гуфтам биё, хай бо Раҳмоналия ош гирифтам. Ждать дорам, ки ози Раҳмонали биё. Қошиқ нагирифтам, бо яктай дига, як қошиқи дига гирам. Тамошобино, Раҳмонали омад, так бо ош маъқулш набуда, нахаляву фарёд дид мекунам бо хай рӯз безеб омада ошуш ҳар рӯз бомаза буд, лимончои майна, ҷирғот, чака набуд. Ва Раҳмонали 1 миллион пул кор карда омад. Кор тамом шуд, мардак. Тамошобино, таксист ирӯз чӣ овардаи мода? Шумо медонед, ки минутои видео ки камай, ма маҷбурум, ки шумо да нишонтон, ки таксист чӣ меорад. Сырок мекушоем ва мебинем чанд тае. Тамошо, сырок ман мекушом ва мебинем, ки нами сырок чандта овардай, барое ки рӯи қонун бояд ақаллан шашта биёрад, дута, чорта, панҷта, ақаллан шашта. Ба чӣ хотир мегӯм? Ки шаш кӯдак дорам, майли занша фикр намекунам, не ки бо панҷта мебиёра. Ман намедонам, ки ки аёдуш мебурора, ё ки чорта меёра, ё ки сета. Рамнали, сырок бояд шашта биёрӣ. Омо шашта кӯдак дорӣ безанат. Ҳо, ман кӯдак нестам, безанат шашта кӯдак дорӣ. Ба бойна хеле копчёный курдюковый чипсы овардай. Ҳами сурати курдюк. Да кино мехӯрем, мега артикола eins. Обычный артикола ва zwei артиколаи солнави. Бисёре мегӯянд, чизо зарарнок. Ман медонам, ман намедонам, ки бо чиба мо мехӯрем. Артикола ба ҷои ман. Чой овардагиай, чой Диёр. Ма исман чой Диёр оварда, чойам дута оварда, барои чой барои Равшанай. Ва ман гуфта будем, ки меҳмон бояд биёмад. Агар гуфтем успеть накунем, меҳмон биёя, манту биёрай Фархунда, ҳама хеле мантуҳои чи тезтайёр. Не ки меҳмон, чӣ гум, хушбахтона бугум ё бадбахтона бугум, короче, меҳмон наёмад ва қимакабоби Фархунда оварда. Я обожаю эти котлеты. Все обожают. Қавми ба ҳаҷ рафта куҷое, куҷое? Маъшуқ ҳамин ҷост, биёед, биёед. Маъшуқи ту ҳамсояу девор ба девор, дар бодия саргашта шумо дар чӣ ҳавое? Гар сурат бе сурати маъшуқ бубинед, ҳам хоҷаву ҳам хонаву ҳам Каъба. جو هم خانه و هم کعبه شمایی. Дӯстони азиз, салому алейкум. Имрӯз 10 январай, пага конкурси мо тамом мешавад ва ҳамин фони безеба шумода нишон додистам. Чӣ хел медонед, баҳор да и фон беҳад хушрӯ буд, уҷа ҷои шашликкунимон буд, да ёдтон боша. Ва и бассейне ки мо ҳама хел ба охир нарасондем. Соли гузашта кадоме ки дар канали мо набуд, мо бассейн бояд соз мекардем. Августода сар кардем, ки уже хунукӣ шид, ҳама хел монд. Ва чӣ гуфтанем, ҷа офтобака мо омадем, ҷа шидем пешами токда. Тамошобино, ҳозир соат намедонам чанда, 12:01, 2800 комментарияй, 7 туҳфа. Ва аҷибш ин ки ман нигоҳ дорум, ами спонсорро пурсидаистам, ҳамагӣ 300 чанд кас, зиёди зиёд, яхелода 200 чанд. Мисол, одамое ки реклама кардагим, ода камтар подписаться кардагианд. Ай 2800 комментария мондагӣ, фақат 300 кас рафтиян подписаться кунӣ. Шумо ҳам точно подписаться кардагие ки 2800 комментария монда ё не? Ман ҳайронам. Хай, хулоса, ин видео рӯзи 10 меброяд. Шумо олиам вақт доред, бидроед, бине кадоме одам да ма подписаться кардагием, шумо омода подписаться кунед. Бисёро мегӯянд, чӣ худо иҷо 10-11 каса, ҳо ӯ ду каналҳои худ ма, каналҳои худ да нахоҳед подписаться накунед. Таҷмама шоу қати канали Дилафрӯз, ана дигараш ҳамин каналҳое ки спонсоранд. Ва пагаҳ бозӣ мешавад, касе брид нағз бо ма гуфтагим ҳаматона ки кадоме брид ватсап, инстаграмда бинависе, соҳиби ҳамун чандкашак пайдо нашида то ирӯза. Ва призора, масалан, вақте ки ман мегӯм ки ҳамин одам, ҳамин одам брид, шумо метавонед уже пагашда биред аз салони Манижа бигиред туҳфотона. Туҳфоҳо дар салони Манижа ҳанд. Ва касе ки масалан пулша мехоҳад, мисол чизои калон калон, имею в виду миксерои майдаҳак, чайдаҳака не, масалан чанд кашак, мисол қимата, инам хеле чизои калонтаранд, мо метавонем ки пулша хайр роӣ кунем, агар дар Тоҷикистон набоша. Лекин миксер пиксера ман фақат мехарам, мемонам да, ва ё рости гап уқа қимат нестанд. Ана бо чӣ гуфтанем, тамошобинам, офтобиякам қиззура офтобак. Чӣ гуфтанем будам, аётон буромад, гапам дурӯғай, чӣ бало? А, не, гапам ростай. Тамошобинон, ман ҳоле эълон накардам ки мо конкурси нав дорем, аллакай мо уже 10 спонсори дигар ҷамъ кардагем. Ваш духтаро, ва шуморо мегӯм, бехом пурсам, мехоҳед ки карат мо 10та миксер монем ё бо ҳамаха 7та туҳфаи дигар? 10та спонсори мо уже ҷамъ шудагия, пулошонам ҷамъ кардаган, я дуташ мондагия ки ман гуфтам ҳози саршава каша нашава, баъд маслиҳат мекунем. Аммо подаркҳои конкурси дигариро ҳоле нахаридам. Барои ҳамин мехоҳам фаҳмам ки мо чӣ мехоҳем, масалан 10та миксери якхела монум ё ки масалан 7 чизи ҳархела. Ва тамошобино, бо чӣ гуфтанем, бисёр гап задам, ҳозир бинем чият мекунам. Ҳозир пага мора конкурс мо соати чанд мешавад, ман дар сообщество шуморо мегӯм, тамошобино. Ва бо гуфтанимтон ки тамошобино, сразу конкурса мо тамом кардем, сразу баъди ҳамун як минуташ конкурси теҷи ҳамин кара чӣ мекунем, ҷамъбаст мекунем. Вале наметавонад, дар канали мо ҷамъбаст мешавад. Дар условия вай фақат ду кас да подписаться кунем, дар умелуи ручки даву таҷмамада, намедонам барои чӣ. Метавонед бидроя дар уҷарам бозӣ кунед. Ӯ се ҷо дора: пул, кирта ва ҷойнамозу тасбеҳ. Хосанам хеле ман бихезам рӯзи якшанбе, рӯзи оила дар хонаи мо, бихезам ягон корро ман кунам, тайёрӣ ба мактаб пага. Тамошобино, бисёриё мегӯянд ки чӯ шумо дар хонаи калон намешинед, дар хонаи майда ҳама кас намешинем. Хонаи калон, бовар мекунед, ҳам хунукай, куди айдаан дуд меброя. Ва ман чӣ мекунам? Ман меом кондитсионера гирон мекунам ки ҳамин ҷа гарм шава. Телевизорам даже дар иҷа нестай, канда бурдагиян. Гарм шава мегум, Раҳмоналӣ меяд, чақ мекуша, мерава. Ман меом остабо гирон мекунам, бо Раҳмоналӣ омад, меяд, мекуша, ҳамин хона гарм намешава. Ҳеҷ не ки ҳаминҷа гарм шава. Ягон кас агар дар ҳамин ситуатсия меҳмонӣ биёяд, дар ин хонаи мо ях мекунад. Барои ҳамин мо дар ин хона намешинем. Мо где-то ай моҳҳои, медонед чи, ай хона рафтем, ай моҳҳои ноябр, мо уже Ай хона полностью рафтем. Дар хона ҳеҷ ка нест. Фақат ягон чи наиҷа чи бозӣ мекунанд, пазлай чи музыкальный центр ягон вақт мемонад. Тамом. Дар ҳами хунукӣ ина ин пардара ина хе мекушоянд, ки ина и Дилафрӯз ҷои кушоданак дора. Медонӣ ту амира? Хушона ина ҷош хеле безеб мешава. Айсиш чира мета мегиранд, мекушош. Оса ин буд морозильник. Аи хона у хона бира биҷум тез. Хез, Дилафрӯз, ҳар шуштай бо света киш. Ана и хона, тамошобино, камтар гармтарай. Хона ки Раҳмоналиёзи времена миси гузаштагиай. И хона камтар гармтарай ва ин печка гарм мекунад, ки ӯ қай гарм намекунад. Лави треза, тамошобино, ина намиқа бокал ё шав омадагианиқа бокал, намиқа дафтари китоби маша ҳеҷ ҷо намеовад, лави треза мебиёянд. Ман намедонам чува, фақат лави трезои мо бояд ягон чӣ дошта бошад. Лавои трезои одамо ягон вазочка, ягон декор дошта боша. Лавои трезои мо китоб, бака, мусор, мусор ёфти, Дилафрӯз, мусор. Тамошобино, мана Дилафрӯз жемпирша қати чанд чиз дига пуштам, светиш хеле сери шида. Биби мега чӣ серия светиш безеб шида, қати ҳама чиште. Короче, тамошобино, мода подаркаҳо омадан. Як чемодан. Ҳамаша биёре. Ҳам кабуча асобине. Як чемодан фақат пичо, ами чизои, короче, хурдания. Ана ва ду тая, се тая асосан. Ҳа, уша наёре. Уша мо несте. Инами чемоданчико. Хай биёр, биёр, биё. Намекушем. Ятиш ай шиноси апамай най диташа мода Ҳумайро рӯй кадай чемоданора. Боро ҳами саҳар соати 10, соати 5 Тоҷикистон расидагиам ва иш аймон нестай. Сар мекунем ина иш. Я хай либосоро маш мода нишон намедиҳем, ва ишда либосоай. Ва ишда либосоай. Ишда ҳарчи барои ҳар кас. Кушо. Тамошобино, ина чи омадани олмониро мекушоем ва дар дуруни анам қадар ширинӣ. Ва ё медонам, ки мо шириния нағз мебинем. Посылка ай Ҳумайроай. Анамиш, тамошобино, ҳама шириниай. Ана ваюш нимуш бозичай, нимуш либосай. Либосое ки амҷа мо гуфтем, яда чи дар корай, боди ам хеле чизои качественный ам рӯи ки гуфтем. Хулоса, ина и чипсиё ёра оилаи тоҷик дар олмон медонада. Ай магазини Алди Ҳумайро гуфт, ки ман омадаистам, рафтаистам, чӣ рӯид кунам, ай куҷо? Ман гуфтам, бура, фақат ай магазини Алди бихар. Гуфтам, чизое ки чизои бамазае ки худам бисёр мехӯрам. Ай чипсиё рӯй кардай ман. Тофи, ман тофиро беҳад нағз мебинам, тофи рӯй кардай. Ана ино ино қаддус намедорум. Ореора фақат машава ки Дилафрӯз барои ино орео рӯй кардай. Ана хеле чупачупсо ман ами Душанбе мехарам, донаш 4 сомония, 4 сомону чанд дирам, ай магазини Меҳроб. Ай ёрӯи ки гуфтум, ай ёрӯи кардай. Панҷта мошинча рӯй кардай. Дюссельдорф и пивая чия намедонам. Дальше шоколадои плиточный. Ман бисёртар ана ина нағз мебинам, ана минамуд 45% какао, кофе. Уро қадус намедонам. Милкара, хай милкарам рӯи карай. Мехӯрам. Ҳеҷ гап надора. И жвачкора ами гудако заказ кардиян, жвачкора нағз мебинам. Бо рӯи кадай най хели мошинча, пивоош қатӣ. Бо рӯи кадай най хели мошинча, ҳама мошинчаро гудако хақа доллар, евроам рӯи кадай. Гуфтаи зиндагӣ дар Тоҷикистон ва аз бинаи хосият ҳамагӣ нақа пачка доллару евро, блокнот барои дафтари реклама записать кардан, кофе рӯи кадагиай. Хай бо най хели шоколадо, хай чипсира гуфтум тонам, мошинчаҳо ва мошинчаи аҷоибот рӯи кадай ай магазини Нетто. Магазин Нетто ман выпечкаша нағз медидам. Хайҷа бо ами Милка, мерси. Ва чӣ гуфтум, бо ҳам хеле шоколадчаҳо ва дига ҳамаш қариб ки ҳами як чиза. Чандтаи ай чанд чизи рӯи кадай. Раҳмати калон Ҳумайро. Хай Ҳумайро где-то як ҳафта намебарад дар хонаи мо, резко хурдан сар меша. Либосҳоро хай мекушом. Либосҳо бисёртар либосҳои хидма, чени хидм ва либосҳое ки ядучи Манижа дар рӯи кадагиай подарка Ҳумайро. Ва агар 10 минут мондаи ма барои вай видеокунӣ, агар тонум, нишон метим, агар натонум, хай баъд танаи Манижа мебинӣ. Хулоса, инам хеле.